ассалому алайкум дӯстони азиз, соза нағзаин саломатиё хубай. Боз ҳам мағозаи 1001 майдачӯйда омадагием. нигоҳ кунед, поёни бозори Корвонай баъд аз магазини Зарм духтароина озима плакатша шумода нишон метим, ба осонӣ пайдошон мекунед. Чӣ гуфтанем духтарако, бори навинка овардагиан, пасудаву инам хеле чизако 1001 майдачӯйда хулас. ҷудогона ҳамаша навор мегирам, бо нишон метиҳам, ҳатман тамошо кунед. Доставка надоранд, барои авай рақами телефон мондагӣ нестам дар рӯи экран. духтарако фақат метонен биёен аз наздик тамошо кунед, бинен, харидорӣ кунед. Мана марҳамат, ҳамаи чӣ доранд. диден бори навинка чӣ бисёр омадай. ира бинен духтарако чӣ тарелкаи хушро омадай, бо қошуқи вилкаш кати аҷоибот фасон пластмасси ғавси хушроя качествашон 10 сомон бовар мекунен. 10 сомон ҳам қошуқ дора, ҳам вилка. ина каседа дар кора пикник рафтандам зур будайне ки духтаро и одна разви нестайм, нага разви ай беҳад фасонакай. ана баъд ини наму детскиша нишон дода будам ку силиконови ишам ҳамагӣ 10 сомон ай тарелкай. хулоса бори нав омадагӣ ай дар бозори Корвон тарафи тилобозор поёни бозорай баъд аз магазини Зар, магазини 10 сомона ҷара ҳама медона. бо ба ҳар ҳол ина гуфтум то насроғара инчунин нигоҳ кунен освежителёи фасони хушро овардиян, ҳар хела ланч бокс овардагиян, иҷода нихе контейнеро овардагиян. хулас ҳамаи ҳамин бори навинка. освежителё нигоҳ кунен 8 сомон ай чӣ намуда мегирен 8 сомон 10 сомон. ина иношам 10 сомон баъд инаиҷа бо 8 сомона дора, бо инчунин 5 сомонашам ҳаст. инаиш бо 3 донаш 10 сомон будай освежителя. баъд нигоҳ кунен чанд намуд сатилчаҳои хушро омадагиай, ини хел сухои салфетко омадагиай. духтарако марамат, ма рақамошонам мемонам. ина чизе дидестен бо нархҳои дастрас дар ин нуқтаи савдо пешниҳод шудагиай. ҳамаи ҳамин бори навай дидена, бори навинка. сухаи салфетка ҳастай, нахе детскиш ҳаст. баъдане гӯшковакояко гӯштозакунако 10 сомон пачкачаш, декоративни кӯзачаҳо ҳастай 10 сомон. ба ини қисма нигоҳ кунед мокри салфетка 9 сомон, симако ҳастай пачкаш 10 сомон. ана вай барои унитаз ҳастай, хушрӯи ҳастай ки нигоҳ кунед яками пачкаш 7,5 сомон будай. чандта дора. мана собунҳо ҳаст 5,5 сомон. хулоса ҳар он чизе ки дар корай. ина барои либосшӯиам ҳаст 35 сомон. ина гелошон 50 сомон. хулас ина духтарако аз аввал хостум нишонтон битим ки чӣ омадагиай аз навинкаҳо дар анамин нуқтаи савдо. марамат тамошобино биёен ҳамаи ҳамин бори навинкаяй омада аз наздик бо хутон тамошо кунен. шашта фасон шашта фасон ҳамқа набураки хушро омадай. косачара диден духтарако вилка дора, қошуқ дора, силиконови ай духтаро ҳамқа фасон. иҷа бо обхӯракшам будай барои сокхӯрии кӯдако. аҷоиб фасонак ланчбокс айда. ина марамат каседа дар корай. бори навинка 12,5 сомон. падаркаям барен нигоҳ кунен чихо хушрӯчая коробкоша диден духтарако. вай омадагием магазини хитоиё омадагием, магазини 1001 майдачӯйда бозори Корвон тарафи тилобозор баъд аз магазини Зарм. поёни бозор ай поён аз дарвозаҳо. хулоса инем хеб борои нав овардиян. нигоҳ кунен иҷада инчунин ланч боксо ҳастай 20 сомон. мана ин намудакошон 10 сомон. ҳар хела контейнеро ҳаст. мана ино чӣ? инаё 15 сомон. хулоса контейнерора бинен. инаи барои вай духтаро кисточка ӯ ҳам хеле чизоан 10 сомон. қалам кисточка ина бинена духтаро чихе хушро 10 сомон. инаиам ланчбоксай 10 сомон. мана бинен чихе буракои хушро бисёр овардиян. тахтачора ман навор гирифта будам. ина духтаро бо омад навинкаҳои фасонаш омадагиай. инаи банкашвакана ё чанд пулан 10 сомон. и тахтачоям ҳама намудаш 10 сомониай. ана баъд инчунин тамошобинони азиз иҷада ҳастай ҳама намуд мачалочкоҳо 10 сомон. инаи футлярчико барои зубнои шотка, зубнои паста ягонҷо рафтанда 5 сомон 10 сомон. ана баъд бо 25 сомона утюжок омадагиай. инчунин латачаҳо барои тозагӣ дидена. ванна шувакам аст, унитазам, мисол умывальникам ҳамашда ҷудогона латачаҳо ҳастай. ина биёен дар иҷа 7,5 сумшам ҳаст, 10 сумашам ҳаст.
симакдоршам аст. Хулас ҳама намудуша овардагиян биёен. Ана инчунин аз и тараф як бурак биненда китайские палочки пачкаш чанд сомон китайские палочки 10 сомонай чанд та дора хулас 5 пар дора 6 пар дора. Мана иҷада нигоҳ куненда шоначои хушрӯ ана ина буракоям қафасонай ина буро 10 сомона на ина бинем барои тозагӣ симакам дора шоткаам дора мачалкаам дора хулас 10 сомона я набори калони хушрӯш. Инчунин вешилко ҳастай вешилко 8 сомон 10 сомона иҷа чанд намудуш ҳаст нигоҳ кунен самоклейши вешилка 8 сомон 10 сомон. Мана марҳамат ҳамаи ҳамин бори новинкая омада аз наздик бо худтон тамошо кунед. ира бинен духтаро партача анаи хел стульчик коврик контейнер инамино ҳамаш бори наванд. Марҳамат каседа дар корай ҳатман мағозаи 1001 майдачӯйда биёен духтаро. И коврико чанд сомай коврико инаи коврико 15 сомонай ана инош ё 40 сомонай я нигоҳ кунен чӣ хушрӯай ана ин намудош бо 35 сомон иҷада чанд намуд коврик омадагиай марҳамат биёен бинен. Унау скейтборд чанд сомай скейтбордтора диден духтаро 55 сомон аи ва ётон чи стульчико 35 сомон партачо ҳаст ана дидена духтаро чихе зур марҳамат ҳамаи чи ҳастай ина иҷада нигоҳ кунен 40 сомон 45 сомон контейнер чоҳои фасон кришкадор барои нигоҳ доштани игрушка ё ягон чида ира бинен чихе удобнияй хушрӯай фасонай нархошон ҳам 40 сома доранд ҳам 45 сомона доранд. Мана иҷада ваёям ҳаста сатилоям ё дастмия ина тамоми намуди намихе сатило ҳаст чанд инаи калоно 12 сомон и тарафш боша бо 10 сомон ина марҳамат биёен. Ина духтаро ҳар намуд милницо омадагиай дидена чихе хушрӯчаян мана ҳамаи ҳами бори новинкаян 7 сомон ишаишта фасон ба одноразовый посуда мековенко ина миҷада ҳама намуд одноразовый посудора меёбен. Инчунин инаи яхая барои ях кардан ина формочка барои морозильник ҳастай ана хел формочко ҳастай духтаро чанд намудош мана дидена борои новинкаи магазини 1001 майдачӯйда ҳамиам барои ях карданай чи ишама формочка барои холодильник ина духтаро дар кортон бошад ҳатман биёен иҷада бо нигоҳ кунен чихе тарелкачаву кӯзачаву чи ваёи нав омадая новинкаи хушрӯ омадагиай мана новинкаи нав муфтигапо ина марҳамат аз ин тарафам бинен 10 сомонӣ подставочка ҳастай гулдоно ҳастай 10 сомон ина қисми поёнам бинен ҳамино ҳамаш контейнерчаву мана ёра бинен 10 сомон бори нав хулоса бори хушрӯ озе аз ин тарафшам нишонтон бутам ба ҳазур тамошо кунен мана 10 сомон кадомеша мегирен ина миёд диден чихе калони фасонан 10 сомонаи ҳамагӣ марҳамат подставка дар курайтона анаи хеваяко дар кура ё бо кришкошон катибидиан диден духтаро ҳамаш 10 сомонияя ина кадомеша мегирен ҳамагӣ барои шумо 10 сомон. Инаи фартуко хушрӯа бори нав омада ё чанд пулан 10 сомон ҳама намудуш омадаи 10 сомонӣ намихе фартукако бисёриё мепурсанд биёен. Баъд иҷада инчунин ҳама намуд перчаткиву инихе набори риштаву сӯзану чизе дар корайтона ҳамаш бори нав полотенцои хушрӯву ина дидена полотенцоора нархошон 25 сомон полотенцоора калонака лицевоян 25 сомон ина иҷа настикиё ҳаст 5 сомон ина нигоҳ кунен ина ё остина на остин ҳастай хулоса ҳамаш бори нав ино чиян детски остинако детски остинчаако мана 8 сомон 5 сомон детски остинчо мана марҳамат остинча барои чи дар кора ина бозӣ мекунанд ку духтаро кӯдако остиношон чиркӣ нашава гуфта мешава ки ана минора пӯшонен баъд бозӣ кунанд берунда хулоса нархошон 5 сомон як параш ана инчунин ҳозима шумо да бо нишон метам чи омадагиай канцелярия
тамоми намуди канцеляриям аз иҷа пайдо мекунед. ҳар хеле коробочкаҳоям ҳастай падаручни. Нархошон нархҳои дастрас. Блокнотика бинен 5 сомон. Ина чанд намудаш аст 5 сомон. Калонош 10 сомон. Ман авор доштум барои ҳавайра тезам гузарондистам. Шумо биёед духтаро. Мана 10 сомон. Мана ина диден чиқа хушрӯ. Ино фломастеран 8 сомонай. Диден баъд иҷада бо ҳастай ина хел ва яко органайзеро 10 сомонӣ. Чанд намудаш ҳастай 10 сомон. Иҷада қисми мардона гӯя мешава. Ҳамаи чи атёркаву болиқаву чизе ки дар кӯрайтона меёбен. Мана нархошон чӣ хеле дидестен 5 сомон 10 сомон. Мана 5 сомон ҳамаш нархош навистагиай. Мана кадомеша ки дар кӯрайтона биён бо аз наздик хитон бинен харидорӣ кунен. Ҳозимаш мода бо як адели дигашам нишонтон метиҳам. Ина пакету скотчу обтови метонен аиҷа харидорӣ кунен. Мана бо нархҳои дастрас ҳамаи размерош ҳастай. Мана диден пачка кати мефурӯшад. Майдаш дар кӯрай, калонаш дар кӯрай ҳамаша меёбен. Иҷа бозичо барои кӯдако. Ина марҳамат ина ачкиё омадай. Ҳамаями хулас бори нави нав. Ина ино 5 сомон мулли пузир. ин набори бозичаҳора бинен духтарако хушрӯа 7,5 сомон 8 сомон. Ина марҳамат беҳад бисёрай хушрӯа. Ина кадомеша мегирен. Марҳамат биёен нархошон дастрас бозичаҳои хушрӯ. Мана иҷада ҳастай барои ден раждения пуфакову чанд намуд пуфак дора. Пачкачаш 5 сомон. Мана хело ҳаст. Диден бозичаҳои фасон доштиян. Ва ира бинен фотоаппарати розминки чиқа фасонакай. 5 сомон 10 сомон ам хеле ая нархошон. Марҳамат каседа дар кӯрай. Ина наборои фасони хушрӯ падарочниам хе бозичаҳои хушрӯ. Пас биёен баъд аз магазини Зарм поёни бозори Корвон мағозаи 1001 майдачӯида 10 сомона. Плакатшон ҳастай ба осонӣ пайдошон мекунен. Мана диден ина канцелярияям ҳама намудуш ҳаст. Метонен пайдо кунен. Ин хеле сумукҳо ҳаст. Диден 30 сомон. Гушако ҳаст 30 сомон. Мана вешулко чанд сомон? 7,5 сомон. Ина дидена иҷада бо барои картошкаву сабзиам хеле тоза карданак ҳастай. Диден 10 сомон. Ина наборико ҳаст. Иёша бинен. Бовар кунен духтарако ҳамаш бори фасон. Ҳамаш бори хушрӯ. Ина тамошо кунен нархошон навистагиай. Духтаро доставка надоранд. хубтар он ки биёен аз наздик хитон тамошо кунен, интихоб кунен, харидорӣ кунен. Мана ами ҳамаш борай диден бори нав овардиян. Ҳамаш борай. Ана иҷада тифалоям ҳастай. Чанд намуд 10 сомон 100 сомон. Ина диден чиқа хушрӯ 20 сомон. Иҷада хитоиё кушодагиан ина бо 60 сомон бо 60 сомонашам ҳастай. Иҷада хитоиё кушодагиан духтарако ҳама борошон хитоияй. Сифатошон нағза ина бо биёин як бора гайпеш хитон бинен. Ана баъд хостум иҷада миксерошонам нишонтиям. Пилтоям доран, ина миксероям доран. 120 сомон, 110 сомон. Пилтоошона бинен 85 машам ҳастай. Ина утико ҳаст 115 сомон. Ина и пилто боша сенсорни 208 сомон, 165 сомон. Ина 165 сомон бо ина намудаш буда 160 сомон. Мисарубкои свети ҳастай 358 сомон. Ина диден духтаро хулоса пилисоса метонен харен 358 сомон. Ина 620 сомон чи ай? Пилисос 620 сомон ая. Хулоса ина дидена техникаям аз ин нуқтаи савдо пайдо карда метавонен бо нархҳои дастрас. Духтарако сезони анамихе обнушако омадагиай. Ина тобистон кишид барои кӯдако бисёриё обнушак метиҳанд. Мана марҳамат барои мактаб бурданшон садик инам хел обнушакои хушрӯ 8 сом 10 сомон. Чанд таш новинкаи духтаро чанд намуди дигаша нишон дода будам. Бо ина новинкаошам омадагиай биёен. Ина иҷада медонен ҳам шишагиёш ҳастай, ҳам пластмассиёш ҳастай. Нархошона фаҳмондум. Баъд ина калоно ҳаст бори нав ино 35 сомон ай духтаро. Дигаро боша ина 10 сомон 8 сомон. Ҳар хелаш. Ҳозир ма дигар қисмшам нишон метиҳам. Иҷада ҳамаш бори навай. Бозори Корвон тарафи
тилло бозор марҳамат поёни бозор ай поёни дарвозао даян баъд аз магазини зарм магазини 10 сомон на ина дидена ино 10 сомонӣ мана шакаргирако бо новинкаош омадай 10 сомон ина дига цветчам ҳастай 10 сомон ина салатницаора бинен чӣ хушрӯа 8 сомон ай 8 сомон иҷада бакалу стакану чизе ки гирен ина нархошо навистагай 5 сомон 6 сомон и қисма бинен и қисмда бо бакалао 10 сми ина инош бо 8 сомонӣ мана диден хушрӯа духтаро боракои фасон бисёр доранд биёен ин баночко бо 10 сомон будай диден ина кузачаои шишагӣ 10 сомонай мана биёен бо аз наздик як бурак хитон биненда бакалам бисёр доранд духтаро акция рафтиста ина бакало калон калон айко ина муча 10 сомон 20 сомон кардаган духтаро 35 буд ина муча 15 сомонӣ 15 сомон ина инош бо 20 сомон ана ино 25 сомон мана ино 10 сомон ина калоно духтаро нархошон 10 сомон шид мана иношам 10 сомон шид мана дар кортон бошад биёен харид кунен 10 сомон бакалакои фасони хушрӯ 10 сомон ина ино 12.5 сомон мана марҳамат тамошобинони азиз иҷада бо 7 сомонашам ҳаст ҳамино ҳамаш бакалои новинка 10 сомон дидена 10 сомон иҷада бо ҳаста ина 10 сомона ина бо 7 сомонашам ҳаста диден духтаро 7 сомон 10 сомон ина қисми поёна ина ино блестяшио 7 сомонай мана ин сиёҳо бошад 10 сомона 10 сомон кадомашам мегирен и тарафаш 10 сомонай ози пластмассивиёшам ҳастай пластмассошам нишонтон метам мана марҳамат 7.5 сомонӣ ина ино 5 сомон мана иш бо 7.5 10 ина ино 7.5 хулоса нархо ҳар хелаяй аз наздик биёен тамошо кунен тамошобинони азиз бо хитон нарх наво кунен баъд метонем ки харидорӣ намоем тамошобинони азиз коса ним коса пиёла чизе дар курайтона марҳамат бори новинка омадагиай ина ози пасудошона нишонтон метим на нархоша дидена 7.5 сомонӣ ним косаои хушрӯ 7.5 сомон ина ино бори навай диден аҷоиб хушрӯ кадомаша мегирен 7.5 сомона 8 сомона будан 10 сомона будан ҳозир 7.5 сомон шидагай ина иҷада боша бо 7 сомона 6 сомон ина ё бо 6 сомон шид пиёлаҳо пиёлаҳорам биненда чиха бисёрай гилош бисёрай ҳар якта ира намеша мисол навор карда нишон дода лекин шумо биёен духтаро аз наздик биненда ҳамқа гилош бисёрай ина тарелкачаошам ҳамин нархая 7 сомонай тарелко 7 сомонай пиёла ҳамаш 6 сомонай ҳамаш ҳархелай гилош ана ба ина ино ҳаст 5 сомонӣ мана марамат каседа дар кура барои теза гирифтан соевый соус мурч намак рӯи дастархонда монданда ина 5 сомон ана баъд иҷада нимкосаян ё бо калонан духтаро нигоҳ кунен ҳама намудуш ҳаст 10 сомонӣ бори новинка мана 10 сомон иҷада бо 35 сомонаш ҳастай ина мевагиракои хушрӯи шишагӣ 35 сомон бо 20 сомона доранд хулоса ҳамаи ҳами бори навай ина ино 8 сомонӣ ина тарелкои фасони хушрӯ 8 сомон мана и қисмдам ҳастай ино 35 сомон 30 сомон вай салатница вай ҳастай бо асартигирак ҳамаш ҳархела мана бо 10 сомонаш ҳаст дидена духтарако чихе буракои хушрӯ вардиян марамат каседа дар корай биёен инам ино ҳамаш пасудои навай мана диден тарафдаям ҳастая мана марамат омада тамошо кунад иха тарелкои хушрӯ омадай 10 сомоне ина марамат духтаро распродажа кардагиян инами гилои 7 сомон будку ҳаминоро ҳамаша 5 сомонӣ карданд марҳамат каседа дар корай ҳозираш да инами мо намудо 5 сомон шидагай каседа дар корай биёен духтарако бозори корвон магазини 10 сомона духтаро нигоҳ кунен охи чихе хушрӯ ҳамаша нархошона 5 сомон кардан иҷада ози бо дига чизоям омадагай мехостум нишонтон бикунам
марамат бинен. Ина духтаро нигоҳ кунен. Борои нава бинен. Ина мино ҳамаш новинка. Кашлёк астай, косметичка. Ина хе бозичо омадагия. Ҳамаш хулас бори нави нав. Ана қисма бинен. Духтарако бозичои хушруна борои фасон доранд. Очкиву ина бинен. Ҳама час сухе. Гирифтани бошен. ҳатман омада бо аз наздик тамошо кунен, бинен, баъд харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор, поёни бозори Корвон даянд. Духтаро ира бинен. Ина миҳамаш борай. Поёни бозори Корвон ай духтаракои азиз, марҳамат. Ина ёям ҳамаш вайштагиай, аксаштагиай 5 сомон. Диден тамоми намуди тангагираку косметичкои детски ҳамаш 5 сомонӣ. Поёни бозори Корвон аз тарафи Тило бозор баъд аз магазини Зар, магазини 10 сомон на. Ана ино боша 8 сомонанд духтаро. Ина хеле абадакои айку 8 сомон. Ина қисми поён боша 5 сомон. Айҷада бо чашбандако ва хеле чизако ҳаста. Ино нархошон 5 сомон. Марҳамат 5 сомон. Кадо меша ки мегирен 5 сомон. Заколкачаву, қайчичаву. Хулоса ҳамаи чи доранд. Дидана ҳамаш арзон. Ин хеле пачка вай астай резинка. Ин ми пачкаи резинка медонен 10 сомон ай бовар мекунен духтарако. Мана марамат омада аз наздик бо хутон як боракошона дида тамошо карда харидорӣ кунед. Бинен духтаро посудоҳои детски. Мана иҷада бо кришка дуракошам будаян косачои кӯдакона пластмассовиян 10 сомонан. Ина ино нигоҳ кунен. Амхе косачашай. Аиш боша бо ранги касрулкачай ам косачай бо вай доштай. Кришка. Хулоса бори навай 10 сомон кардагиян. Мана и поёнам бинен. Ина иҷа бо 5 сомонаш аст на. Ина 5 сомон марамад ина ин моделаш 5 сомонӣ. Метавонен биёен аз наздик бо хутон тамошо кунен, харидорӣ кунен духтарако. Марҳамат. Ана баъдан иҷада посудои хушрӯомадагиай 15 сомон ё калон аҳамиятин чихе хушрӯчая на калони фасон хушрӯ нархошон ҳам 12 сомона ҳастай 15 сомона ҳастай хулас чанд намудаш ҳастай. Мана 15 сомон мана ин 15 сомон бинен чихе хушрӯай ё айкосада калонанда 15 сомон. Мана ино бошад диден чиқракан лалиё чиқраки хушрӯ 10 сомон бидиян. Диден 10 сомон иниш бо калонтарай 15 сомон ая. Ина 15 сомон. Мана чанд намуд дора инош бо 15 сомонияй. Мана ино калонан чихеле гуфтам ай тарелкада калон ай косада калонан. Мана ино 10 сомон. Ина иҷа глоша бинен чихе глои фасон овардиян. Мана кадом меша мегирен тамошобинани азиз. Нархо 15 сомон 10 сомон. Инам хе 12.5 сомон инёш бо 12.5 сомон будай. Мана дидена ишаишта хушрӯ ҳамаш барои шумо. Ана иҷада боҳози қайдига аст. Ҳамиша нишон тимтона. Ино нигоҳ кунен касрукая я супницаи хушрӯ омадаи чанд сомон? Ина 50 сомон калон. Ина 25 сомон майдаш диден. Кришка дура майдашам. Ина супница чиниян духтаро марҳамат байни пасдошона муқа хушрӯвай ина марамат ина миёям гирифтани бошен як бурак биёенда 12.5 сомон ай мана диден ина и медонен ай косада калонай ай косада калонай салатница хе пасдои фасон супница чизе ки дар корайтона аз ин нуқтаи савдо пайдо мекунен. Ина дидена магазина бинен чихе калонай ҳамаш ҳама борои хушрӯ. Хулоса омада тамошо карда харидорӣ кунен.